Агар бинам костюм брюкат ай тачоб набоша, баҳота ду мемонам, ай синф берун мекунам. Фаҳмидӣ? Седа меган зӯре барои саломатӣ, аҷоиботай. Хафа намешудам, фикр мерем ки кери менесем. Али Умар, ту номи мара дар контакте чӣ сохранить кардӣ? Файз, а? Номи арӯста чӣ? Файзигал. Баги гум ша, тез номи мара контакти талиш ка. Чӣ хеле чӣ ба шав суратҳои голи тама дарой кард? Ассалом, амҷа материал биёрам, куртома медусен ранги либосҳои худтон? Не, апаҷон, мо фақат куртои тайёр мефурӯшем. А, жалко. Бечора намедонад, дар куҷое, вале сета худо капаҷон. Какой ваш самый любимый таджикский мем? Таджикский мем? Ҳазор раҳмат. Тоҷик бояд бипара. Кафтачата ғам набоша, эмайли. Роналдо. Ки? Роналдо. Длинные ресницы, черные глаза красотой своей сгубили пацана. Сходим на свидание в лучший ресторан, прокачу на Ладе седан. Хушхабар ба тамоми мардон: акнун мушкилоти шумо бартараф хоҳад шуд. Аксарияти шумо аз мо талаб кардем, ки ягон доруи гиёҳие, ки барои бақувват кардани мардонагӣ, барои мо тавсия диҳед. Ман ба шумо ана ҳамин доруро аз ширкати гиёҳдармон, ки бо номи Паҳлавон аст, тавсия медиҳам, ки бисёр сифати аъло ва нархи дастрас, фоидаҳояш хеле зиёд аст, яъне барои табобати простата, давомнокии ҳамхобагӣ, боқувват кардани мардонагӣ, ҳатто иммунитета баланд кардан. Таҳвил, яъне доставка, ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон, ба шаҳри Душанбе ройгон. Агар барои шумо лозим бошад, худи ҳозир метавонед дар комментария номи моро, яъне Умед, нависед, рақамҳоро барои шумо равон мекунем. Э, бача, и клиенти ма рафте майра. Бача, ма якам дидам ираохи. Бача, дидиш, бачо, кадаи очурат да этика эстетика дори, ту чико кадести? Е, рӯз як каса бурди туже, мо барем. Бача, рафте ма очурати ма ки ҷо мера? Ки ҷо мера? Ма тра мебарам. Ман корвон мерам. 10 сомон да мебармуш, тамом. 10 сомон? 5 сум да мебарам, бо худо кит. Бача, бесум мебарам. Бесум. Ма бесум мебарам, бо мебиёрум тараф. Хона да колени по колени Ленин, мора ба воя оварталеми Ленин, хона дада тори советиги леми чизе буд да хона. Э, ака, серьёзно, рай ду намерем, ами цум мерем, тамом. Дурӯғ мега, пробка уҷа уҷа нара, ака. Чо кадак пробка, ма ра медонам, ай боло мерем, короче, дуртар мешавад, ки қиматтар Э, мешавад. Ака, мо инами поворот мерам, фаҳмидӣ? 11 суман бишава, 20 сумат метам, 9 сомон. Чо мекунӣ, 20 сумара мерем, ай. Э, бачо, ма зарятӣ рафтистам, фуратон бирин, на фуратон. Мора ба воя оварталеми Ленин, хона дада тори совет. Ҳамин я 540 сум ҷамъ кардагиам, чанд сими дига намераса, ки ай Душанбе ай водонасос хона бихарем, ай дуюм этаж, ай сеюм этаж, аз се чор дар хонаҳа чанд сум намераса, ҳамира ку бигем. 540 сум нормально нестам, ки я 60 суми дигам биё, общий 600 сум, ки раҳбари чо хотя бы то Душанбера рафти расидӣ. Ҳе, бугу, ҳарҷо чор арматур рӯи платка гирифтам, рӯй мекунам, та як хайма бизан, зиндагӣ кам ҷа. Қурбон дамҷай. Қурбон. Лабай. Ҷуръат файра дорад. Қади кирми ку ғам додене ки. Ту кӣ бо ихта қатанг мегирӣ? Соз гап зад, дар даҳанат биринҷ, ман хоҳари Қурбонам. А, да ёдам омад, там фархундаи кунҷков нестӣ, майдагида матара ба қарабоӣ задагидам. Оли очата бугу да. Паданалат, бо фахр кун, нахо ки духтара бизанӣ, бимбир. Ама майли, ту чӣ хӯрдестай? Конфет хӯрдесам, нодида. Охир ама конфет намегем, ир амо қанд мегем. Э, хай дафш, ки чӣ гӯям, ки нахӯрданам беҳтар. Э, баъд биханде. Хай майли, попробовать мекунем. Бад набудай, не ки мазаи жвачкаи тангина мекунад. Акихта бисёр шӯх наки, да гапҳо намехандам. Э, ба нахандохӣ, 112 000 подписчик дорум, наход ки ягон таваё наханда. Ҳеҷ катара подписаться намекунад. Баъди нами видеора дидам, подписаться мекунан, родной. Ба фикри ман, мӯи сари ман калаш неста. Ҳами кало дар байни мудора худшона чӣ хел ҳис мекарда боша? Ай, ҷо медонам, чӣ хеле худшона ҳис мекунам. Хай, брат, калаш нестам, сих шидесам, ба худо. Хай, акматла, ози чӣ хел бифаҳмам? Ҳе, намура дидеси омадестай. Ҳами чӣ кал бошӣ, чӣ нам, хеле ҳардиш ягай. Мода съёмка кунам ки бине. Ина рула диде то хурдайса аст. Я нигаҳ кунед. На ин тараф, ин тараф. Бине, ягон кас нест. Ки аҳамият додайса аст ки рул то хурдайса аст, диде? Ина. Ягон кас нест. Орун як мусафиде гирехтайса аст. Намедонам ки кадом сигредон. Рула бине то хурдайса аст. Мега ҷинш зада мега бача чия хеле ҷа ягон ҷой фанду фребиш нест. Ин рули мошина бин ами хел тов хурдайса аст. Ҳами чӣ дар дора? Туф ба ту. Туф да худу. Баҳридини чӣ ту? Зан дорӣ ами ту? Не, надорум айги ҷо. Чӣ мегирези охи? Ае, мир байрӯз те, мир байрӯз туф Э, туфу да худу, худу дорӣ? Ҳо, дорум. Ох, ту ҳайвони. Ягон ҷо кор мекунӣ? Не, намекунам. Туф барғолу те, ман ба ҳамин ҳайвоним як гала зан дорум, ҳам ҷои кор дорум. Э, хабка ҳайвон. Ира биёхи як рих тарафи гир гап задест, ти ҳайвон на зан дорӣ, на ҷои кор дорӣ, туф барҳолу. Чиро исроф Ва зарур буд мен маомдана, маъқул негуфтам ку. Духтари ҷудоям наст, ман ҳама муҳаллаш пуста биромдам. Бувашам расо задаки зир. Ассалому алайкум, хуш омадтон. Ассалому алайкум. Қайин хушира, ман розӣ бува. Ҷимшин карам бувашоли. Буваш хел бошад, духтараш чӣ хел бошад бува? Дидими ман ти чӣ ҷои сарбам биёрам? Буваша бину, духтараша гирифтаги мақол. Марҳамат, марҳамат, даройтон. Раҳмат, раҳмат. Марҳамат, дарун ба дастархон рост кардагӣ. Не, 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 мо манин берина как ба ду даҳан гапа мо ҳай шуд. Хуш омадтон, нағз омадтон. Раҳмат, раҳмат. Завчи рави акун самбесои нури марф гирон рави 50% корат ҳал меган акун. Мана гирон омдим гарма как сони баъд аз мо рафтан мехӯритон оилави. Пакеташа сони рафтосгинда метида. Авора шудтон ҳамин қадар. Акнун хони духтардор ба ҳама тахтах када меомдасте. Ҳар рӯз завчи қабул мекунам. Тӯри моям ҳам ба омдимда ман яктаву ягона писари тиллом ҳаян ҳа. Расо қобил ба маъни маълумоти олишам ҳаст. Сони ширкати сохтмони Истиқлол гирӯ акси аҷоибот кадосиянде тӯёна. Ҳами оилаҳои навҷавон ба бепешпарда хона додосиян. Ба як план кадим кун се ҳуҷраги хона тӯҳфа мекунем гуфтам. Плано Худоҷон. Акнун духтарама сарамба болиш намекунам ку. Маъқулаш биёд меҳтиям. Ана бошад акун болиштатона ҷеғ занед як беҳнем. Майлаш. Духтарам, якта чой биёр. Бо нозу тарона омадам меравад арӯз хонум боизи хона. Болишт гуфтид, кӯрпачаку? Кӯрпане диван гуфтан гир писарам. Арӯз хонум боизи хона. Ассалому алайкум. Хуш омадитон. Муборак, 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 арӯз хонум. Хушбахт бошед духтарам. Ва буваша бина духтараша гир гуфтаги мақол ҳай гуфтидми? Ҷиме, аз тамоми дунёи мақолаш дилам ях бош.